Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Зинда бошед бародаро. Ина ҳозир ман дар Баленса ҳастам. Чунки шумо дидесен, дар Баленса ҳастам. Иншоалло ки ба табобат омадагӣ ҳастам. Ба ҳамаи шумо ин хабарро расонданем, бародарони азиз, ки имрӯз як модар, як апашка, як модар, ки хеле маззааш нест, мехостааст ба Тоҷикистон рава. Ба ҳар куҷое ки муроҷиат кард, даву дав кард, ана хост ки ҳамин хабарро ба ҳама бирасонам. Ҳамин рӯз мега ки посолство рафтам. Танҳо ин хабари мо барои нафароне ҳастанд, ки дар шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунанд ва ному фамилияшона аллакай рӯи хат кардагӣ дар посолство. Алайкум вассалом. Барое ки якчанд рӯз пеш мо рафтем, валайкум ассалом. Якчанд рӯз пеш мо аэропорт рафтем. Дар ҳақиқат мода ҳамин хел ответ доданд, ки дар аэропорти шаҳри Екатеринбург дар Калцова билет фурӯхта намешавад Тоҷикистон. Имрӯз як модар имрӯз валайкум ассалом. Имрӯз як модар ба мо муроҷиат кард, хабари хушро расон ҳатто роӣ кард ва илтимос кард, ки мақсад галасовошро намонем. Валайкум ассалом. Галасовошро нагузорем. Набоша мо баъди эфир кӯшиш мекунем, ки ҳамун галасавоя монем, ки баъзе аз шумо ҳамин хел дилатон санг шидагӣ аст, ки ба ягон чӣ боварӣ надорем. Ҳатто баъзеатон мардум ба хонаи Худо мерава. Мақсад вай мекунем, ки хонаи Худо барои намоиш рафтааст. Ё ки вақте ки азонро мешунавем, аз ҷотон намехезем. Аз ҳисоби сахт шудани дили баъзеатон. Ба ҳамин хотир, бародарони азиз, мақсад модар аст, зан аст, мо наметавонем галасавоиша монем, ки то ки шумо бовар кунед. Нафароне ки бовар мекунанд, единственный шанс барои шумо бовар кардан ба Ягдони пок, барои Худованд аст. Гуфтанд, ки баъд аз 15-20, аз 15 ба 20 самолёт мешавад дар шаҳри Екатеринбург. Касоне ки номнавис кардагианд дар шаҳри Екатеринбург дар посолство, марҳамат, метавонем ки билет харем, парвоз кунем. Ана фақат гуфтанд, ки билета аэропорт бихарем. Як чиз дигар ман пешкаши шумо мекунам, ба шумо мерасонам, ки барои бовар кардани шумо, барои аниқ будани шумо, ман мехостам, ки худам дар озодӣ бошам, дар берун бошам, ки як бор аэропорт рафта ҳамира аниқ кунам. Чӣ хел аниқ кунам? Агар посолство аз 15 то 20 пешниҳод кардагӣ аст дар аэропорти Калцова шаҳри Екатеринбург, ки рейс мешава, билет бифурӯшем. Ана ин модар гуфт, ки дар ҳақиқат ба Худо қасам хӯрд, ки як бародар дар посолство будааст. Вақте ки рафтааст, ки сабр кун, баъди абед, ҳозир абед будааст. Баъди абед дуромаст, гуфтааст, ки ҳам хеле номаи шумо нависондагӣ аст, шумо метавонед аз 15 то 20 билет бихарен. Валайкум ассалом. Оиди нарх навош, оиди нарх мебахшед, ҳаматон бахшиш узр, не ки ҳамун лайка фуромӯш накунед ва наворо ба дигарро бирасонем, барое ки дигарро бохабар шаванд. Як мову шумо тоқа нестем. Яъне ҳама каса як лайка монем ва нархша мегумтон. Ана бародарони азиз, нарх маълум нест. Танҳо аз аэропорт, валайкум ассалом, аз аэропорт аллакай метавонем ки рафта билет харем. Чӣ хел ки пешакӣ мо фаҳмидем, ҳама гуфтанд, ки дар сайтҳои интернетӣ билет биромаст. Мо рафтем аз аэропорт, хабардор шудем, информатсия гирифтем, ки билет метавонанд харанд. Гуфт, ки не, аэропортда намефурӯшанд, танҳо предложение да. Акнун имрӯз як модар аз посолствои Тоҷикистон шаҳри Екатеринбург рафтааст. Фаҳмидааст, ки мақсад мо номнавис кардем дар ҳамиҷа, метавонем, маззам нест, метавонем Тоҷикистон равем. Ҳар касе ки номнавис карда боша, гуфтааст билет бихарем. Харем билетотона, парвоз кунем, бирем бе ташвиш. Як бародари дигар дар он ҷо вай шудааст, ки аз турма биромадааст, додараш ё акаш буд, аз турма биромадааст. Валайкум ассалом. Аз турма биромадааст, гуфтааст, ки ҳам хеле додарам аз турма биромадагӣ, бояд Тоҷикистон роӣ кунам, номнавис кардагиам. Вақте хай номнавис кардагӣ бошӣ, билет хар, додарта фиристон. Ба ҳамун қоғазе ки аз турма метиҳанд, ки шумо биромадагӣ, ҳавай атиҳанд, ки дар аэропорт ягон гапш нашава. Валейкум ассалом ва рахматуллахи ва баракатух. Валейкум ассалом. Знаю, рейс 15-20 будет из Екатеринбурга. Только из Екатеринбурга Душанбе. А насчет цены мы ничего не знаем. Насчет цены только в аэропорту. А те люди, которые могут вылетать домой, те люди, которые уже записаны в посольстве города Екатеринбурга.
اگر دروغ چیزی شود تجکل میشه ایجاد друга. Ака насчет того, что адман, не адман, я не знаю. Вот женщина сказала, что действительно мы сегодня были в этом посольстве города Екатеринбурге. Они сказали, 15 до 20 будет рейс из Екатеринбурга до Душанбе. А насчет Москвы, Намедону Бардарджон, то, что они сказали, эта женщина сказала, я знаю ее, что она не обманывает. То, что посольство сказал, посольство тоже не обманывает. То, что он сказал, да, действительно, это есть. Барам бардорин, а здесь шахсан ма бардорин, ки да посольство кор мекунам, ма онҳоро мешиносам. Қатишон салом алейкум. Афсус ки мақсад ма худам дар ҳамин мана бидем Баленса ҳастам. Бародароне ки муъмин мусулмон ҳастем, дар ҳаққи мо дуо кунед. Ма дар Баленсаам агар мерафтам посольство, ҳамин бародаро бо худам мефаҳмидам, ки дар ҳақиқат бародар билет мешава, ки ман ҳамин мардум да эълон кунам. Ана нашод хуҷанд, ва алайкум ассалом. Иншалло насиб ҳуй мешава Мариам дузанда. Шамшир хуҷанд иншалло аэропорт равен маълум мешавад. Аэропорти Екатеринбург ё ки посольствои Тоҷикистон. Ма касал нестам, шукронаи Худо. Не бародарҷон, ма Баленса дарем, касал нестам худом, шукронаи Худо. Номери посольства дар ҳамаи видеои ма ҳастай. Дар видеои ма ҳастай. Ҳамин канали ма Самбой ТВ Екатеринбург, ман боз аз канали як таҷик ба Самбой ТВ Екатеринбург гаштам. Иншалло насиб. бародарони азиз, худо ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ҳамо модар имрӯз ба мо ҳамин хабара расон, ки дар ҳақиқат ман мазам нест. Посольство рафтам, гуфтам ки номнавис кардагиам. Бози гап ман такрор мешавад. Гуфта ки номнавис кардагиам. кай мешавад ки ман мақсад хона барам? ҳама қаш гуфтанд ки метавонед 15 то 20 билет бихаред, свободно Тоҷикистон биред. шумо фаромӯш накунед ки шукронаи Худо Тоҷикистон хеле касалиҳо кам шуда, беҳад касалиҳо кам шудага. Посольствои тоҷикои худмона, бале, дар шаҳри Екатеринбург бародарои худмона. Раҳмат бародарҷон, Худо шумо нигаҳбон бошад. Ман як ГВП бугум моҳи сентябр ҳуй мешава, брат. билетҳо нархошон ака нашод, нархи билет ягон чӣ намедонам. Дар аэропорт билет набуд. Бо нафаҳмидем ки баъди 15 ба 20 билет мешава. нафароне ки бо номнавис карда бошанд дар посольство. дӯстони азиз, фаромӯш накунед ки хайр мо инамиҷа ҳозир номнавис кардан номнавис кардан дар код ё ки аллакай одамо номнавис кардан, иша намедонам. ака билет бихар Парвиз Музаффар Мирзоева. шумо да билет намехарем, шуморо ябора депортатсияи Тоҷикистон мекунем ки дига наравем. бестин инҷа. одамои бекорхуҷат дар ҳамаи дар Тоҷикистон чӣ дар кора? Дар ҳамаи Екатеринбург истен охир. кадоме ки одами коргарай дар Тоҷикистон фоида мераса, ана марҳамат метавонем билет харем бирем. одамое ки мақсад бекорхуҷанд дар ҳар ҷое ки бошанд дар Тоҷикистон ё ки дар Екатеринбург, дар ҷое бошанд бекорхуҷанд, онҳо метавонанд ки дар ин ҷошон бестанд. посольство равен, иншолло ки бо хабари нав бо шумо мерасонем, мефаҳмем. ва ина фаромӯш накунед ки мо интизор ҳастем ки шумо, ман билетфурӯшам, бале, лекин ҳозир ман дар Баленсаам. Надидем бародарҷон? Талха камера. Вот завтра что, чулки, бинты? Да, все нормально. У меня чулки есть, бинты есть, все есть. Не вставай, оденете, хорошо? Да, Ну, спасибо, что за... спасибо. Ага, предупреждали. Все есть у меня, я готова. Ладно. Все информация я получил. Матра Алима Россия икна бо маълум меша. Иншалло. Иншалло бародаро худо хоҳад ҳуй мекуна. бародар неки задестем банана. Ошава. раҳмат. Саломат бошед. шукронаи Худо мо соз ҳастем. ҳамаи ҳисоби бинӣ чанд бор ман гуфтам ки аз ҳисоби бинӣ камтар азият мекашам. бисёр бародаро мегӯянд ки бародар ностатувка бад гап ё ки бинӣ таби так. аз ҳамин ҳисоб камтар мақсад ҳамин биниро соз кардам кор. тазвияти хуб шудан роҳҳо кушода намешда бародар нафурӯшам билет, чунки отменит мешавад рейсо. ака посольство гуфта бошад набояд отменит шавад бародарҷон. и аз ҳисоби посольства
نه نوس میکش خدا نشانت نه نوس میکشم نه چی. سلام علیکم سوزن شکرانه خدا اکا تاجیکی روسیه از اگران تاجیکی میشه رفته توجیکستان باز اگران تاجیکی میشه 100% میشه رفته انا فقط پسول است و خبر کرده خوب میشه که در این وقت افیر برادر زنگ نزنن با نمره ما انا توجیکستان رفته میشه با پاسپورت توجیکی هم میشه گفتی گپو بس پاسپورت زگران با پاسپورت زگران میره با اون پاسول نمیشه به امو پاسول نمیشه ایرا که ایمو ایرپورت میپرسی برادر جان از سال یک تا بلیتم بگیر روزی سلامت باش اکا همو 18 ایده استغفر الله حول ولا قوة اکا بخون نایستگی من زفر توی جیف چی را بخونم انا نایستگی نبرم والله برادر جان اگه نمیخونم اینا اکا ما در مسکو با تلفن گپ زدم پاسپورت نام نویس کردن میشوه باید شوه که برزنگ بزن کار حق شده میشیده شکرانه خدا انشالله باید شوه که با نزدیکی کسلی کم شده در تاجیکستان همه خبر داده سه که خدا خواهد انشالله میشوه خیلی اکا تو بیسته میشه آرش انشالله میشه یک چی پرسم پروای تاجیکی پیش نره در گجا حلش میکنی پروای پیش نره در تاجیکستان حلش میکنی جرا در مسکو هم گفتم در روزی که من تاجیکستان رفتم حلش کردم و در یک روز میشه حلش کردم اکا سن پتربورگ بلیت هسته ازرش در تنها اکیترینبورگ نمیبردارن تلفن ها کجا نمیبردن مسکو سلام حاجی تگن اسکریت کار کرده سه روز دیگه ما بالنسه دارم تگن اسکریت اگه چی خبردار نیستم بعدا ما در تگن اسکریت دیگه نیستم پاسپورت میریم از ایرپورت بلیت گرفته میشه دیگه ای جونا میشه از تاجیکستان خبر نداریم برادر جان تو روسیه بدی برای امو یک روز ده تی روسیه نفهمیدم جمال جان گفته رادیوی آزاد میگه که حالی معلوم نیست رادیوی آزاد میگه معلوم نیست راست میگه رادیوی آزاد دیگه شهر رو در نظر دادن پروا اکا او مرا در روز پروا دادن پس سالست مسکو او مسکو رو ما خبر نداریم او را ایکی تیمور تاجیکستان میرم انشالله میره برادر جان اکا جان سلام علیکم و علیکم السلام خوبه سلامت خوبه درباره بلیت یگان گپ خواهر است درباره بلیت سخن رفته است حاضر نام نویس ثانی گرفته می شود میاکا انشالله یک بار رویم پسال فقط کار میکنه پسال روز جمعه باید کار کنه مردم یکترینبورگ یک خدمت یک سه خواهر در یکترینبورگ 2 ماه شد به نام و نشان ای کلوبان در یک آوراش نوی یک حاجی ای حسار کار میکردن کدام بشناسشان یک علاقه کنه التماس برادرها ابراهیمов میگه که مردم یکترینبورگ یک خدمت یک سه خواهر در یکترینبورگ 2 ماه شد که به نام و نشان های بکنه کسی میشناسه یک علاقه کنه نمرات تا نوی سخی ابراهیم برادر من در دپارتم خیلی راون تو به تشویش رفتن میگیری برادر جان سلام خوبی نکه جان ساز شکرانه خدا ترسیه نیسته ترسیهش چیه بلیت ترسیه نیسته یکترینبورگ بریم بلیت بگیریم میشه نه شما کدومی که دیگه شهرختون غم نتین یکترینبورگ نه یکترینبورگ خیلی آدمش بسیاره ولی همیو بروان اکا جان خداوند شفای کامل تیاتان رحمت برای سرتان زنده باشین شما را خدا نگهبان باشه سلام بلیط ها پیشینه گرفتیم سوخت چی کنیم بلیط تو نباید بسوزه ای جایی که گرفتیم باید همونجا یا وزارت کنیم یا در دیگه شهرمون سلام علیکم یانا добре و علیکم السلام یانا добре مگه مسکو права алиш میکنه راسته بله راسته اکا قطعی خودت خیلی علاقه بره ممکنه شناس همو حاجیره شناسی نمری من 982 69 55 در دیگه ویدیو هسته نمرو رحمت اکا سلامت باشی در پناه الله شد رحمت لایک فراموش نکنید بردارم مسکو رفته میتونی ای تاجیکستان شما رو نمیدونم من هم اینجا رفته میتونم есть я родной Ростов данном билет سلامت باشه بلیت حاضر گرفتن میشود میشود چخیل من روم پسال دارین انیق میشه رحمت سلامت باشین برادران عزیز این خبر به همه دیگر رو رسونین فرانکفورتش چیه برادر جان دوشنبه کی را هوی میشه رها علاکه هوی شیدم حاضر چیز ترکیه بلیت داره نمیدونم فقط بلیت فروشو را بگین برای کمو
через интернет бинем предложение агар бошад, значит дура. Бисёриётон ай предложение билет гирифтагӣ 90%, 85% сӯхтагиа. Чӣ хел ҳуй меша номаълум. Бисёрш занг мезанам мега ака предложение билет гирифтагием чӣ хел кунем возврат монакадесам номерошон кор намекунад. Агар билет бигирем самолёт парвоз накунад моҳи дига мемонанд тон. Ассалому алайкум Питер хуҷам билет ТЖК ҳастми? Не, фақат Екатеринбурга. 3 апрел мешавад тарихи рӯзша алишкан. Бале мешавад. Бале Урал боша як ҷой гирифта бошам онҷа бояд бикунам. Ман барои ҳамон пурсидам ки кай мо метонем билет харем Москва. Номаълум бародарҷон фақат Екатеринбург метона. Агар ягон шинос дошта бошем ё ки Екатеринбург омада битонем проблема нест иншолло. Пасолста ягон касароӣ кунен аввал аниқ кунам баъд биин. Хафа нашем ман кам шӯхӣ мекунам. Гармония Франкфурт маем. Душанбе рейс кай ҳуй мешавад? Чиз дошт мегуфтем ай 15 то 20. Дирӯз дар ахбор гуфтан ҳуй намешавад ку. Дар ахбор ҳарчи гуфтан мегирам во. Ахбор да мегӯянд ки ай Москва дига шаҳрро мегӯяд. Имрӯз як модар рафт дар Екатеринбург гуфтан ки ай 15 то 20. Пасолста рафтага. Ман билет гирифта будам мои брат. Саломат бош акаҷон. Ман дар Турсиям. Зинда бош. Ба Екатеринбург меҳмонӣ биё. Салом алейкум ака. Нахезин. Барои чӣ? Ва алейкум ассалом. ҳоли саҳар мегӯянд нахезин. ҳозир ҳеҷ гап нест. Билет нест. Парвиз шумо аз куҷоед? Мо аз Душанбе. Хуҷам ба мешавад? Асли ватан клуб аст. Ман нафаҳмидам бародар. Ман хата нафаҳмидам бародарҷон. Бародар як кӯмак кун. Гап зане гӯш мекунам. ҳоло Абдул. Билет кай сар мешавад? Иншолло ай 15 то 20 худо хоҳад сар мешавад. Салом алейкум бачаҷон. Ман дар пасол менависам. Мунавис кардам. Да ваъда додан. Амин рост ҳаст? Худо шифо диҳад. Модарҷон Нисо Соҳибназарова. Шумо бигӯед ки кадом пасолста? Мегӯянд Екатеринбург. Билетҳоро худашон мегӯянд. Не, билетҳоро худшон намегӯянд. Аэропорт фақат. ай 15 то 20 гуфтан. Екатеринбург чанд сумма? Номаълум. Аэропорт рафта пурсидан дар кор. Ай Душанбе Екатеринбург ра ҳуй мешава? Аллакай ҳуй шидага. Бобои ҳоҷӣ маззат нест? Баленсиада тенҷи. Маззам ҳаста ку гап задистам фақат дар Баленсиям. Салом ака ҳозир ман метавонам ай Москва Душанбе бирам? Москва ягон хабар надорам бародарҷон. Салом алейкум ассалом. Салом ҳоҷӣ 10 20 туми кадом моҳ? Ҳамин моҳро дар назар дора. Бача комментария маро намехони ака? Макс мехонам ку? Ҳамаша хондистам. ай Тоҷикистон Екатеринбург мешава омада? Худо медонад. Билетҳо ай куҷо харида мешавад? Билетҳоро ай пасол аниқ мекунӣ, номнавис мекунӣ, баъд ай аэропорт мехарӣ. 5 рӯз мешавад тамом рейс? Номаълум. Шояд ки аллакай коронавирус гум шидеста дар Тоҷикистон касалиҳо кам шидеста. Шояд ки полни ҳуйш кунанд. Салом чукади ака ҳечи? Хуҷан ба мешавад гӯед? Ака иншолло мешавад. Ай аэропорт рафта пурсед ё ки пасолства? Ака пасолства ҳечи карда наметавонад? Шояд ки тавонад. Чо наметавонад? Номнавис карда метавонад. Ака ра кушода мешавад? Мешавад. Куҷо билет гирем? Баъди 15. Баъди 15 аэропорт мегирӣ. Фақат аэропорт мешавад. Дига ҷо намефушад. Хай худо шуморо нигаҳбон боша. Мо ҳамиқа гап мезанем. Қадри я лайка надорем ба фикрам. Худоан ҳаматона нигаҳбон боша. Кам лайк пайка биҷиқин охи. Мо ҳам кӯшиш мекунем ба шумо ягон хабар меовем. Боя хеле хиштона метиҳад на лайк биҷиқин на падилица мекунем. Қазоқистон базара нет. Саломат бош. Аниқа яка. Хай лайка биҷиқин баъд аниқша мефаҳмем. номери аэропорт амон дошта бошӣ. Аэропорт ҳеҷ фоида надора акаҷон. Аввал пасолста намунавис кунем баъд. Раҳмат худобахшҷон. Ина чуқидем. Саломат бош. Касе шери нари бантик дорад лайка биҷиқа. Худо нигаҳбонтон шав. Ман ба хотири мегӯям лайка биҷиқин ки паҳн кунем ки дигар бародаро бохабар шаванд. Агар имада ҳеҷ дар корест ман ба ҳамин ҳоли худам созам. Шукрунаи худо. охир бародарҷон анами саволтон дар ман ҷавоб битем. Барои чӣ шуморо ман чор накардам? Барои чӣ ман дар саволҳои шумо ҷавоб наметиҳам? Барои оне ки акаҷон ман дар Баленсияам. Пешам дар як секта касалия.
дик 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 беззвукш мекунам, айса дар пеши ӯ баланд гап зада намешавад якам. Дигим ки ман балинса даям. Ман видео кардам мондам ки бахшиш ки ба саволотон ҷавоб дода наметавонам. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Ҷурабек Фидо ма дар балинсае мегӯм ку балинсаде. Брат чукада ҳеч ямҷа тен шитам. Салом ҳазор лайк мондам. Раҳмат. Карим худо нигаҳбон бошад. Раҳмат барои лайкотон. Ҳоҷи Ресои Кулуб шит ё не? Иншоалло мешава. Саломат бошем барои подписатсия кардагитон. Кадомед ки барои мо ҳаракат мекунен, ай худованд баракат биёред. Саломат бошен. Мо ҳам ҳамин кам кам барои шумо ҳаракат мекунем. Ҳамин афсӯс ки ҳам модар намон ки ман галасаҳои шамонам. Агар не бечора бо қасам хӯрд ки мақсад моро бовар намекунӣ. Ба худо қасам мега. Ҳамин хел гуфта ба худо қасам бачаҳои ҳамон посольство гуфтанд ки 15 ба 20 метавонем билет бихарем. Ва алайкум ассалом. Раҳмат. Ҳеч инҷа шитам дар Баленса. ай Москва не ай Екатеринбург рост душанбе мепара. Бо мумкин дигар ҷоҳошам бупара. Як бор ай аэропорт ё ки ай посольство аниқ кунем. Москва номаълум бародарҷон, мо фақат кӯшиш мекунем ки ай шаҳри Екатеринбург. Алло ҳоҷи садбор навистам ҷавоб те. Охи ҳамин даём ай гап Али Залиф ай гап дагарам гап таминаисти ҷавоб медодам. Али ҳоҷи Ресои Кулуб хела шуд ё не? Ай Кулуб негуфтам ку хондумша. Салом алейкум ҳамаи мусулмонон. Ҳоҷи Тенҷ дар Балинса шумо саломатиҳо хуб бохӣ. Шукронаи Худо. Ай 15 то 20 гуфтам мепарад. Шукронаи Худо соз бародаро ҳама Тенҷе. Дами аэропорт дами Балинса шитагим насиб бошад пага оператсия дорем Худо хоҳад. Баъд 2-3 рӯз ҳамин баъд мебурем иншоалло насиб. Ана баъд номери посольства навист дар ҳамин канал бидурем. Посольства Тоҷикистон бо Кувейн ҳаста. Ҳамин видеоро поён рафтам меги миёвиш. Як ман наметавонам номероро нависта дар инҷа. Мешид номерои худам менавистам. Худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад бародаро. Ма дар Балинсаем аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки занг назанем. Чӣ гапе дорем дар имо ё ки дар WhatsApp галасаҳои рӯй кунем. Иншоалло кӯшиш мекунем ки ответон тиём. Обязательно меқапам то 90% мерафтагитон хафа нашавед. Мисол контакт дорем қатъи ҳама. Бароям қа меқапан маҳкамтон мекунанд. Мардум дуруға ғайради озод мега ки намешавали. Радиои озод бигӯяд ки чизе бигӯяд бовар мекунӣ. Соз мекунӣ молодец. Кадоме ки бовар мекуна мисол нахара қарор бишина. Ягон кас шуморо маҷбур накард. Радиои озод мегӯяд ки намешава. Ҳо намешава. Худ ман мегӯям ки билет намешава, рейс намешава. Нахарем бишинед дар хона. Кадоме ки номнавис кардагиад дар посольство гуфта бихар. Ман намегӯям шуморо. Ман ба ҳафт пушти ягон тат кор надорам. Раҳмат барои Нисо раҳмат. Ники Екатеринбург футбол 370 23 60. Футбол ТВ Екатеринбург ина номерои посольство нависта. Раҳмат бародарҷон. Коронавирус шиди? Не, коронавирус нашида музик. Худо шифои комита раҳмат. Ака билет ай клуб чӣ хел мешава акаҷон? Иншоалло насиб прямой рейс мешава клуб. Зик наша камтар ка тоқат ка. Кай рейси Тоҷикистон ай? Ай Екатеринбург алакай 15 ба 20 ман рейса иншоалло. Ман бо шуморо мегӯям ки ягон кас шуморо маҷбур надорад ки шумо билет бихарен. Шумо самолёт парвоз кунед Тоҷикистон бирен. Ягон кас шуморо маҷбур надорад. Фақат шуморо маҷбур мекунем ки яттай лайк монед. Ин авора поделиться кунед. Коронавирус ҳоҷиҷон зинда бош футбол ТВ. Фақат ҳамин қама шуморо гуфтанем бародарҷон ки лайк монед. Тамом. Билет нахарен. Кадомеро намефора нахара маҷбурӣ нест. Кадомеро Тоҷикистон намефора нарава. Садқаи Тоҷикистон шава яхел. Ана раҳмат. Худобахшон шумо худованд хурсанд кунад. Ягон хизмат нест ҳоҷиҷон. Ҳаста дар ҳаққи додарактон як дуо кунед. Раҳмат. Дар ҳаққи мо дуо кунед. Ҳам лайк ҳам намонем. Поделиться ҳам накунед. Дар ҳаққи мо дуо кунед. Мо хурсанд. Ака ту меги посольство бирин. Охи посольство ҳечи карда наметавонад. Гапҳои холӣ мегӯям. Агар посольство наметавонист намегуфт. Номнавистон карда метавонад ку.
салом ака, кай мешавад билет? Ай 15 ба 20 иншоллоҳ. 500 влекут аз маҳай. Саломат бош. Фароб валок, худо нигаҳбон боша. Суду ҳамаша. Дуогӯем ҳамаша. Раҳмат. Худо нигаҳбон. Салом, иҷада чӣ гапай? Иҷада ҳамин гапае ки ҷомик 95 15 ба 20 Екатеринбург ба душанбе гуфтанд ки билет мешавад. Ай посольство гуфтанд. Одамое ки ай Тоҷикистон меро обязательно карантиншон мекунанд. Бале. Здравствуйте, когда будет рейс Москва Душанбе? Москва я сафарали не знаю, но Екатеринбург 15-20 есть. Бародаро бо ма ҳама шуморо мегӯм ки Санкт-Петербург хабар надорем. Ҳамаи шуморо ман мегӯм ки ягон кас шуморо маҷбур кардагӣ нест. Кадоми хоҳишмандае, кадоми дилаш мекашад. Посольство бирова. Фақат блогероро нигаҳ накунед, нашинед. Радиои озодаш дад накунед. Ман шуморо бо мегӯм. Кӯшиш кунед ки хитон бихезен посольство бирен, хитон бихезен аэропорт бирен. То каям як блогер мехеза ай пиштиш тани ҳамаи шумо меравам вай мекунам. Бо аққурат мешнавам. Бо гапи зиёд мешнавам. Иш медура охир дурӯғ мега, иш медура охир фан мекуна, иш медура ки иш шайтона. Ҳамаи гапа менависам. Барои ҳамин шуморо ҳеҷ ки маҷбур накард ки моро бовар кунед ё радиои озода бовар кунед. Радиои озод правилно мега. Иш Россия як шаҳр надора. Зинда бошем. Як шаҳр надора, чун чандин шаҳр дора. Барои ҳамин радиои озод мумкин ягон шаҳр рафта бошад ки дар ҳақиқат ҳамон шаҳрда набошад. Ҳамин Екатеринбургда то дина паҳре рӯза набуд. Шукронаи Худо Сироҷиддин саломатиро созай. Ба ҳамин хотир бародаро мо ба ҳамаи шумо хабар кардам. Ман ай пашадараи кулуб мешавам, ай паси касино. Ҳаматонро хабар кардам. Худованд ҳаматонро нигаҳбон боша. Раҳмат барои лайкотон, барои дастгиритон намуд дар баленсаи бародаро қатӣ. Фақат дар Екатеринбург аста. Номаълум, нақша намедонам. Вақте ки ман аэропорт рафтам, чун билет намефурӯхтанд. Ака айсар бугӯ. Охир шарпа шидам, монда шидам. Чӣ хел айсар бугӯм? Ҳамин эфирро сохранить мекунам, айсараш гӯш кун ки 15 ба 20 билет мешавад. Худо нигаҳбонтон боша. Ҳаматонро худо нигаҳбон боша. Эфирро паҳн кунед. Постоянный рейс номаълумай. Худованд ҳаматонро нигаҳбон боша. Бо як бор дигар мегӯм ки касе ки рафтанӣ нестае маҷбурш намекунанд. Касе ки намехоҳад билеташ намехаранд. Билеташ намефурӯшанд. Билет нахарен, аққурат накунед. Кадоме ки хоҳишмандае, кадоми залулае, посольство бирен, аниқ кунед, номотонро нависен, баъд аэропорт равен, билет бихарен. Ягон кас шуморо маҷбур намекунад, ягон кас шуморо намегӯяд ки и аниқай. Акшто худо нигаҳбонтон боша. Посольствора чандин одамо так мондагиям. Барои он қа посольство бирем. Худо нигаҳбонтон боша. Биё эфирро қатъ кунем. Барое ки баъзе аз одамо ба фикрам ки вақти зиёдшонро нагирем. Ҳама қиматтарин вақти шумо аст. Зинда бошем. номеро ман роҳӣ карда наметавонам. Дар ягон комментария навис, дар таи видео бинавис, ман менависам, роҳӣ мекунам. Худо нигаҳбонтон боша. Билет чанд сум мешуда боша? Аки шамо аэропорт мерем мефаҳмем. Худо хоҳад соз шам бо як хабартон мекунам. То 15-20 иншолло ки мо бохабар мешем. Бо бародароро ки дар посольство бо мепурсемшон. Худованд аз ҳамаи шумо шуморо нигаҳбон боша. Бародарҷон, бахшиш дар Макка прямой эфир набуд. Прямой эфир карди аз Макка ирӯз дар ин ҷай. Не, Макка прямой эфир набуд. Просто ҳамон видео. Бародари аз чӣ дигарро мегӯм тон ки то чӣ андозара мақсад шумо беаҳамиятем. Вақте ки як видео тамошо мекунем, бисёрш видеои маро тамошо мекунад, занг мезанад ки ака ту гуфти ирӯз билетай. Кас да билет дар кора монда занг мезанад. Видеои пештарай. Нависаге ки аз архив. Иншолло бояд шавад. Намедонам ака мигратсиониро мепурсид, депортатсия ҳуй мешавад ё не. Акаҷон, номераи посольства чанда? Номераи посольства болода навистам. ҳамин болои эфири айсар тамошо кунем ё иш. Кадом бародар ҳаминҷа нависта буд. Номераи посольства анҷа як бародар навистагӣ.
қабулро курсам ҳам июнда меша, ҳам июлда. Гугла пирсен мегатон. Худо наметона нигоҳбон боша. Лайка фаромӯш накунед. Навора падид шӯхӣ мекунам. Ҳамин саломатии шумо, хирсандии шумо барои мо пулай, долларай, еврай, миллионай. фаҳмидем бародарҷон? Барои ҳамин мо ягон сӯми шумо дар кор нест. Форатон лайка биҷиқед, нафоратон таваккалтон ба Худо. Мо кӯшиш мекунем ки бародарое ки моро дӯст медоранд, ҳамроҳи моанд, модарон, падарон, хоҳарон, хабарҳои хуш мефорашон. Вақти он хуш шава, марҳамат, дар канали Самбои ТВ ки тирем бу. Я таҷик рафтаyd бай. Барои ки дигар наворҳоро бояд мо баъд аз балинса биварем, дигар наворҳоро партия шаре ки тирем бу. Абдулло дер кади эфира айсар тамошо кунед, иншоалло мефаҳмед. Худо ҳаматона нигаҳбон боша. ма балинсадем охир бародарҷонон, ине хован, ман наметавонам қадди шумо бисёр чахчах кунам. меди мардум ховай, ман наметавонам бисёр қадди шумо чахчах кунам. бахшиши зиёд. касе ҳуҷҷат чабукай номрои мара ай видеоро тамошо кунед. номрои ман ҳастай. дар номрои ман парто ватсап имода сурат бигӣ ё копияшка ё ки ягон информатсияша парто иншоалло ки мегузорем. Новосибирск нестай. Ака мара занг мезани, ҳа? Кита Аҳмад Абдулло. Имода агар нависем мумкин ҷавоб бидем ё зангат бизанам. Дигари хеле пропущенный омад ҷавоб занг намезанам обратно. Худо нигаҳбонтон боша. Беҳад гарм шудам. бахшиши зиёд. То бози дӯстони азиз, дар ҳаққи мо дуо кунед. гарми сака раҳмати калон зинда бошед, саломат бошед. рӯз кай ҳаст акаҷон? Истироҳат. худо нигаҳбонтон боша. одам мефаҳмад